аст ҷонам. ба ин тараф чӣ? Не ба ин тараф равем. Анна ҳамин аз мағозае гуфтам. Анна ҳаминаш ба ман гуфт. хуб мекунем ҷонам. Акаҷон телефонатон чанд пул? лабай дард мекуна дард ма ба кӣ бугум ёрум хиёнат мекуна ма чиш бугум хотири ишқи пок намекуна берам дилам холӣ намеша дардома нагум пинҳон карда наметонум ма дардомам ҳама медонанд азобы кашидама ғаму дарде ки ӯ ёри ношукр ба ман дод шикастагу носазо қомати ростма худо хорат куна эй ёр хору зор гардӣ худо ба дардои зиёд мисли ман дучор гардӣ ғаму дардои зиёда ту ба ман раво дидӣ худоё ӯро мислам ошиқ гардон худо хорат куна эй ёр хору зор гардӣ худо ба дардои зиёд мисли ман дучор гардӣ ғаму дардои зиёда ту ба ман раво дидӣ худоё ӯро мислам ошиқ гардон саҳар меша бо шаб меша дили дарманди ма ором намеша бore ишқи маро накард андеша рафт аз барам ӯ барои ҳамеша бас кун дил ғам нахи ӯ ғамхорд нест бас кун дил ором ша охи ӯ зорд нест вақте айти рафтан хост нагӯ ту бест рава ӯ мефаҳма ранги ту нест худо хорат куна эй ёр хору зор гардӣ худо ба дардои зиёд мисли ман дучор гардӣ ғаму дардои зиёда ту ба ман раво дидӣ худоё ӯро мислам ошиқ гардон худо хорат куна эй ёр хору зор гардӣ худо ба дардои зиёд мисли ман дучор гардӣ ғаму дардои зиёда ту ба ман раво дидӣ худоё ӯро мислам ошиқ гардон худо ба дардои зиёд мисли ман дучор гардӣ ғаму дардои зиёда ту ба ман раво дидӣ худоё ӯро мислам ошиқ гардон ҳаминаш ба ту писанд омад не лозим ёр хору зор гардӣ худо ба дардои зиёд мисли ман дучор гардӣ ғаму дардои зиёда ту ба ман раво дидӣ худоё ӯро мислам ошиқ гардон